дастаи муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои даставӣ аз пирӯзии дуюми хеш дар мавсими ҷории чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бозигарони то 18 сола дар лигаи пешсаф истиқбол кард. дар бозии марказии даври дуюми лигаи пешсаф миёни бозигарони то 18 сола футболбозони муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш бо намояндаи дигари пойтахт тими Душанбе рақобат намуданд. вохӯрии дастаҳо дар майдони дуюми варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии доир гардида бо ҳисоби 2-1 ба суди футболбозони муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш ба анҷом расид. дар дақиқаи 18-уми қисми аввали вохӯрӣ Мунаввар Анваров, нимҳимоятгари дастаи муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои даставӣ аз як имконияти мусоид истифода намуда ҳисоби вохӯриро кушод ва дастаашро ба пеш баровард. қисми аввал бо ҳамин як голи Мунаввар ба анҷом расид. дар оғози қисми дуюм аниқтараш дар дақиқаи 49-ум Абубакр Асоев, ҳамлавари дастаи муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои даставӣ голи дуюми тимашро вориди дастаи Душанбе намуд. голи ягонаи дастаи Душанберо дар дақиқаи 71-уми вохӯрӣ Анушервон Раҳмонов ба самар расонид. қобили қайд аст ки футболбозони муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои даставӣ дар даври аввали чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бозигарони то 18 сола дар лигаи пешсаф бо як голи беҷавоб эсхатаи шаҳри Хуҷандро шикаст дода буданд. дастаи Душанбе бошад дар даври аввали мусобиқа бо тими Равшани шаҳри Кӯлоб бо ҳисоби 1-1 мусовӣ намуда буд. пас аз анҷоми бозиҳои даври дуюм дастпарварони муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои даставӣ бо дарёфти 6 имтиёз садрнишини ягонаи ҷадвали умумии лига мебошанд. тимҳои Ҷайҳун, Эсхата, клуби марказии варзиш Артиш ва Ҷавонӣ 3 имтиёзӣ доранд.